чаро дар раванди тавбати бемории сил ба танаффус роҳ медиҳанд? Якчанд сабабҳо аст. Якум, баъд аз як муддати тавбат одамон ҳолати худро беҳтар ҳис карда тавбатро худсарона қатъ мекунанд. Дуюм, аз ҳисоби таъсири номатлуб ва вазнини дороҳои зидди силӣ. Сеюм, норасоии ғизонокӣ, шароитҳои гуногуни иҷтимоиву иқтисодӣ. Яке аз ҷиҳатҳои муҳим, ки ман дар давоми бемориам таҷриба кардам ва мехоҳам ба дигарон гӯям, ин аст. худо нишон надиҳад, лекин агар ба ин беморӣ гирифтор шудед, ҳеҷ гоҳ то анҷоми тавбат, ки духтур муқаррар мекунад, аз қабули дороҳои зидди силӣ сарпечӣ накунед. бемории сил одамро фиреб медиҳад. дар аввал вақте дорухӯриро сар мекунӣ, худро нағз ҳис мекунӣ, фикр мекунӣ тамом сиҳат шудаӣ, дигар тавбат накунӣ мешавад. лекин агар тавбатро қатъ кунӣ, ин беморӣ боз авҷ гирифта аз пешина вазнинтар мегардад. агар дар тавбат ба танаффус роҳ диҳед, як вақт хӯреду як вақт не, ҳолати беморӣ мураккаб гашта, тавбати шумо то чанде мушкил мегардад. барои ҳамин дар раванди тавбат чӣ ҳолате мешавад? худатонро хуб ҳис мекунед, шояд ҷои зистатонро дигар мекунед ё мекӯчед, ба ягон ҷо сафар мекунед, дороҳои зидди силӣ таъсири зарарвар мекунанд. хулас чӣ ҳолате мешавад? то охири табобат қабули дороҳои зидди силиро манъ накунед, чунки ба танаффус роҳ додан сабаби афзоиши шаклҳои мутобиқгаштаи сил мегардад, ки табобати он тӯлонӣ барои шахс боз ҳам мушкил ва аз ҷиҳати молиявӣ хеле гарон мегардад. фаромӯш накунед, бо сабру истодагарӣ ва пурра кардани тавбат аз бемории сил комилан шифо ёфтан мумкин аст.